Имрӯз яке аз ташаббусҳои Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон ин вайфаи ройгон мебошад, ки ҷавонон ва донишҷӯён метавонанд бемамоният аз вайфаи ройгони мо истифода баранд. Бо ташаббуси навбатии Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, кӯчаи Айни 47, гулгашти ҳизбӣ бо дастрасии интернет ройгон вайфай дар паҳнои 20 метри квадратӣ ташкил гардид. Айни ҳол дар шаҳри Бохтар дар ягон нуқтаҳои ғайр аз назди Кумитаи иҷроия дигар дар ягон нуқтаҳои шаҳри Бохтар чунин гулгаштҳо таъсис дода нашудааст. Мо ба тариқи ин интернети ройгон барои дарёфт намудани маводҳои таълимӣ истифода мебарем ва барои омода намудани машғулиятҳои дарсӣ ва аз ҷумла корҳои мустақилонаи донишҷӯ аз ин интернети ройгон истифода мебарем.